шӯриш аввалин инқилобчиён Ҷӯра Зокиров, Ҳайдар Усмонов, Машарипов, ходими ҷамолак ширкат варзиданд. Расии подшоҳӣ ба ҷанги Якуми ҷаҳон ворид гардида буд ва қарори ҳукумати подшоҳӣ 25 июни соли 2016 дар бораи сафарбар кардани мардон аз 18 сола то 42 сола барои дар ақибгоҳ кор кардан ба таб расида буд. аз он ҷумла аз хуҷанд мебоист ки мардони сину солашон 19 сола то 42 сола бояд дар корҳои ақибгоҳ сафарбар карда шаванд. Бештар мардум аз оилаҳои камбизоат сафарбар карда мешуданд. ҳамин боис шуд ки шӯриш ба вуқӯъ пайваст. албатта ин муборизаи озодихоҳонаи мардума нишон медиҳад. онҳо мехостанд ки озодтар зиндагӣ кунанд ва намехостанд ки аз болои онҳо боз истисморгарӣ ҳам бошад. ходими ҷамолак он шахсеро мегӯянд ки ходим зане ки дар маъракаҳо дастархон меорояд. ҷамолак ин нави мӯйбофӣ мебошад. духтаракони синни хурд бо мӯи ҷамолак бофта мегаштанд. лекин сину соли биби Солиҳа Қобилхоҷаева ки калон бошад ҳам байкас мӯйҳои худро ба тарзи ҷамолак мебофтанд. бисёр тирпаронӣ ҳам шуд. ҳатто бештари онҳоро зиёда аз 300 нафарро ба қатл ҳам расонданд.